Ассалому алайкум, духтаракҳои хушрӯ. Ана ман ҳам ба Фаберлик кор даромадам. Имрӯз бор заказ кардагӣ будам, бора ма гирифтам. Ҳозир бо ҳамроҳи шумо мебинем, кани ман чӣ заказ кардам. Ана михе як вай. Ин чи эластичный ажурный колготки. Амихе дута заказ кардам, бояд дута бошад. Ман ин чизе чек метиҳад. Шумо чанд сум додагӣ, чӣ хел заказ кардед, ҳамеш дар инҷо фаҳмондагӣ, духтарако. Кори бисёр беҳтарин, нағз, арзон мебиёд чиз. Кӯшиш кунедтон, ки духтаро кор кунедтон. Манам хе компанияҳое ки фиреб намекунанд. Ин бисёр нағз. Ҳама чиз қимат шуд, ҳоли дар компанияи Фаберлик чи не. Чизо арзон, успеть кунедтон. Мана. Ҳоли бо худо хоҳад номи шавҳарам ҳам заказ карда будам. Пагоҳӣ шудааст тайёр. Имрӯз ин чизои худам заказ кардагия гирифтам. Ин шампуно ҳамқа буш хушрӯ бӯи садбарг мекунад. Ман ин шампунам бӯш хушрӯ, гарчанде ки вай бошадам, бӯш аҷоиб, худи шампун сифаташ нағз, арзон. Ин духи барои шавҳарам подарка гирифтам. Ин шампун барои духтарам. Фақат, дӯстони азиз, ҳам барои худамон гирифтем, барои хона, ки ҳам магазинам мери қимат мегирӣ. Ин нағзеш ки чӣ не. Омина. Мана ин барои вай гирифтам. Моющее средство антижир. Ҳама чиза тоза мекунад. Ина бинед, чӣ хел хушрӯ. Сифаташам беҳтарин. Ана мехе чек метиҳад. Пула ки гурзонда, хел занако хиёл мекунанд, ки пула ҳамун одаме ки шумои ҷеғ задагӣ кор ба ҳавай мегирад. Не, худи компания ба рост пула мефирсонед, рост боратона компания мефирсонад. Вай одаме ки дар шумо миёна рав мешавад, вай фақат бал мегирад, бал. Ин пакето додааст, пакет хай да коробка дод. Ана якти дига бо ҳамхе ажурный колготки сиёҳ. Хеле пакетҳои маечка ҳам метиҳад, хай отказ кунедтон мешавад ин пакети маечка. Баъд якта собуни вай бификрам. Якта собун ароматизатор. Духтар ана духтарои хушрӯ, ин кор барои занҳо, барои духтарон, барои студентҳо, барои зани коргар бошадам, ки бо барои оилакашу зиндагиш ёрдам мекунад. Ин собун дастисоз барои худам заказ кардам. Баъд якта медальонаки Фаберлик заказ кардам. Ина дар пешам зада мегардам, ман коргари Фаберлик гуфта. Ана манам хе, дӯстони азиз, ҳамин ду коробка буд. Ман аввал сарфам нарафта ду бор заказ кардам. Ду коробка буд. Ина дар шифоньер меовезед, ҳамин либосое ки дар шифоньер меистад, бӯш хушрӯ. Ана барои шифоньеротон ароматизатор дира. Барои ин кор забони русия донистан шарт не, ё ки ягон ҷо хондан шарт не. Барои ин кор фақат ҳамин роҳи кора занг занед, нишон медиҳем, кор мекунед, тамом. Ин пакетҳои маечкаш. Қати коробкаш. Ана чизҳое ки ман заказ кардам, духтаро. На ҳамино мебошад. Ҳоли бо барои худам духи заказ кардаму барои писарчем духи заказ кардам, пага мебиёд. Дар номи шавҳарам заказ кардам. Вайоя. Вай духиҳоя. Ҳаминаш маҳқул шуд, боз дар шифоньер мемонем, либосҳо хушбӯ меистад. Агар тавонед, ман ҳамихе чизо бисёр вай кунем барои фурӯш, ҳамихе чизо мехарам бисёр. Ҳам арзон, ҳам сифати хуб дорад. Ин медальонаш. Мана чизҳое, ки ман аз Фаберлик харидам. Баъд сумочкаям харидагӣ будам. Торикимо. Духтаро, агар кор карданӣ бошем, марҳамат, бо мо ҳамкорӣ намоед. Телефонҳои мо дар рӯи экран. Мана, духтарако, чизое, ки ман заказ кардагӣ. Ин духия подарок додам. Ин гулношкаам аз Фаберлик аст. Ин косметикаҳое, ки ман заказ кардагӣ нею доштам, истифода мебурдам. Мана, ин бештар заказ карда, дар Тоҷикистон гирифта будам. Қаламо, кремо бисёр ба ёи Фаберликам бисёр. Ҳамин тушам аз они Фаберлик, дар Тоҷикистон заказ карда гирифта. Як бори дигар ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ман Қосимова Ситорамо Шарифовна. Хоҳарон ва бонувони азиз, вақти он расидааст, ки тариқи интернет кор карда, дар назди фарзандони худ кор кунем. Баробари хуб кор кардан шумо метавонед соҳиби хонаву мошин ва офиси худ шавед. Дӯстони азиз, бо мо ҳамкорӣ намоед. Рақамҳои мо дар рӯи экран. Телефон кунед, ҳамаашро мефаҳмонем. Барои кӯдакотон тӯҳфаҳои беҳтарин, барои волидайнатон духиҳои хушбӯй. Раҳмат, Худованд аз шумо розӣ бошад.